Алейкум шеҳрвачаҳои тикток бардоро ютубда канал дорам. Дар ютуб канали хидмати бардоро телефон тиҷа бизанен уҷам телефони бақват S21, S22, S23, iPhone 10, 12, 13, 14 гирифтагин бардоро iPhone 11 мувардагин ютуб да бардоро бидурен ай нархнаҳои телефону бардоро бухаваршин. Бародарои ғариб кадомтон мақсад ай шаҳри Москва телефон мехоҳед навсиби телефон мегирен нархоро бифаҳмем дар Тоҷикистон чанд қай дар Москва чанд қай. Дар Тоҷикистон бардоро телефон беҳад арзон хел бардораи Москва телефона мехаранд 50,000 40,000 и ҷамъия 1,5-2,000 сомон наметавонад бардоро дар Москва бениҳоят бардоро телефон қиматай Тоҷикистон арзон ай нархнои телефону бухаваршин кадом бардоро телефон мехарен 25 шаҳр нави вилояти Қатон айшо тимо доставка бепулай бардораи тикток ютубда канал дорум ютубда ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бизанем бардоро ютубдам канали хидмат ютубда ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷа бардоро будам ҷа номери ман аст номерум дар мақсад занг бизанед любой ҷо доставка бепулай 300 сомон мегири 400 сомон мегири 10,000 мегири 5,000 мегири доставка бепулай бардораи тикток ютубда канали хидмат бардоро будунед телефон тиҷа ба ҳарфои тоҷикӣ бизанед ютубдам канали хидмат кадом бардоро лайк ҳам мезанед телефонам мен арзон мегирем мерин дар панехта бошед.